ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотча дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошине карда, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, бармегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, Opel Astra H 6 зур вагон, ҳаста Opel Astra G дар кузови хетчбек ва седан, ҳаста Toyota Camry D японка, ҳаста диска ва баллони фурӯшӣ БУ аз Россия омадагӣ, ҳаста Lexus IS бо нархи арзон, Opel Vectra ҳаста бо нархи арзон, Opel Caravan, гурзавои Gazelle, Opel хетчбек, тракторҳои T40, Hyundai Porter, Hyundai Starex, Daewoo Nexi, VAZ 2106 ва дигар навъи мошиное ки аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон рӯй карда ҳастанд, ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаш додем. Навори хуб, фақат мошинаи арзон ҷамъ кардагӣ баҳри шумо. ва курси имза бошад 112 сомону 70 дирам. лайкҳо разари мегзарем бар навори мошинои фурӯшӣ. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ва Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка акаи Нозима. ин ака уже таҷрибаи чандсолаи кор доранд, ки борои шуморо аз территорияи Россия, Москва қабул карда ба самти Тоҷикистон мебиёранд. агар борои шумо 800 кило боло бошад, худашон рафта аяму ҷои зистон қабул карда, баркашида, мақсад ки ба ҳамун ҷои гуфтагитон мебарам. дӯстони азиз, ҳарчори рақамошон кор мекунад, ҳарчори рақамошон дар ватсап, инчунин рақами Тоҷикистонам доранд. бор тақсим мешавад тарафи Душанбе, Рега, Шаҳри Нав, Ҳисор, Файзобод, Рудакӣ, Ваҳдат, Бохтар, Калхозобод, Қумсангир, Московск, обшин ба бисёр шаҳрҳои ноҳияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. агар ягон шаҳр, ягон ноҳияро мо номуша гирифтагӣ набошад, шумо бо занг занед, ҳамаша аниқада гирем, ки мисол ҳамон тараф доставка доранд ё ки не. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин грузоперевозка акаи Нозим, марҳамат шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонем, ҳамаша аниқада гирем. марҳамат, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка акаи Нозима. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, ки срочнаи Opel Astra H дар кузови Caravan. дӯстони азиз, мошин мегӯяд нави моҳи май мегӯяд омадагӣ ҳастаи вагон. дӯстони азиз, мошин в апрел пашти мегӯяд гаштагӣ нестаи, мошина мегӯяд моҳи май харидагем. дӯстони азиз, соли барои 2006 сол ҳастае, ки сӯзишвориш дизелаи мотори 1.7 литраи коробкаш механикаи 6 скоростаи. дӯстони азиз, мошин вообще сайсиян мегӯяд зуриш бадай ҳама ҷош кор мекунад, ҳама чӣ дорад, комплект мақсад дамкрат, памкрат, мисол запаскош, ҳамаш мақсад ки заводскои худаш ҳастаи. мошин беҳтарини бадай кондитсионер, электропакет. дӯстони азиз, документош мегӯяд 100% утлам мегӯяд ҳастаи. дӯстони азиз, мошин алиш намеша тоқа суми холия. нархи мошина мегӯяд 68 000 мегӯяд, бо муомила мегӯяд мекунем. мошини қарор дорад дар ноҳияи Айнӣ. 68 000 сомон аст, бо муомила ва савдои хуб дорад. якумаш рақамҳои TCL дастӣ 76 рақамош кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахира 92 инашда WhatsApp доранд. Opel Astra H 2006 сол сайсияни вагон. дӯстони азиз, 1.7 моторш, мошин дизелае, мошин механикаи 6 скориста, краскашам свети зур, ягон мақсад расход надорад. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин мошини фаҳмида, дар рақамҳои поёмда, дар рақамҳои WhatsApp занг занед, ҳамаша аниқада гирем срочно. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон, Toyota Camry D японка. соли барои 2007 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензинаи моториш 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстон аз ҳуҷҷатҳои мошин тақрибан 1 моҳи 2 моҳи дигар мондагӣ ҳастаи, утилизатсия кардагӣ ҳастаи, баллонош пачка, краскашсоз, кондитсионер дорад. дӯстони азиз, мошинча хай зури бадай, мошин японка. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ. срочна фурӯшия бо камтар муомила мешавад. мошин транзит аст, синяти фақат як номер мегирӣ, ҳай мекунӣ. кондитсионерш, электропакет ҳамаш кор мекунад. салонш вообще зури бад тоза. мошин Toyota Camry D японка. дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Бохтар 85 000 сомон астаи, муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобӣ бишин, рақамҳо ҳам кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp доранд. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ оиди мошини фаҳмидан, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонанд ва арзонам мекунанд. срочнае. мегзарем ба сеюм баллони фурӯшӣ. дӯстони азиз, диска баллони фурӯшӣ ҳастае, ки диска бо баллонаш мақсад 3 комплект, обшим 4 та ҳастае. дӯстони азиз,
4 та астай, 3 таш бу дискау балон шуда, 1 таш фақат дискаи холиатон вашда отдельно як пакишка мегиред. Иё бе мақсад ки аэрасия роё кардаги ҳастанд, мақсади пашти нав аста. Инамин дискаи размери 17 барои Toyota Camry 2 мешавад, дӯстони азиз, барои 3 Camry-ҳои 4 барои бисёр моделҳо мешаванд. Ҳамин мақсад шкофҳошон панҷтага дӯстони азиз дар бисёр моделҳо мешаванд. Дискҳои хеле фасонак ҳастанд. Ай мақсадро роё кардаги ҳастанд, як 80-90% сайстения. 3 таш мақсад қати диска балон шуда, 1 таш бе пакишка, опшн 4 та комплект. Нархша нархи арзон гуфта мега, срочно сум дар кор, нархаш ҳамагӣ 3000 сомон. Бо хати хичон гап мезанем. ин диска балон қарор дорад дар ноҳияи ёвон, дӯстони азиз, размери 17 қати дискош як 80% мега сайстени ҳаст. Ай Москва роё кардаган. Якумаш рақамҳои чика, дуюмаш рақамҳои Россия ва WhatsApp марамат занг занед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G срочно фурӯшӣ. Соли 1699 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуб беҳтарин қарор дорад. Дӯстон азиз, мошин мега хадавои ҳамаш мега соза кардагӣ аст, балонош мега 90%, документош мега то 3 декабра. Мошин мега ягон мақсад ягон кор надорад, дӯстони азиз. Мошин фақат мега мақсад ҳай мекунӣ. Мошин хонанда мега ховай хел такси пакси гаштагӣ нест. Мақсад биё бин мошин ягон кор галта меравани хел дига пашти дар хона ховай. Нархи мошина мега 60 мегем бо арзон мега мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархордак. Дӯстони азиз, ҳамаш то мақсад 3 декабр то охири сол мешавад. Дӯстони азиз, нархи мошин 60 бо мақсад муомила хеле аз пеш дорад. Хоб, дӯстон азиз, рақамҳои мегафони ҳисоби шумо дагаз, рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. Оиди Opel Astra G шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ, парамоё ки занг занед, ё ки дар WhatsApp шумо нависед, маша ба шумо фаҳмонда, ё ки метавонед, ё ки рафта аст, ама хубаш аз пеш биден. Муомила савдош аз пеш, срочно фурӯшӣ. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. Дӯстон, Lexus IS ҳастае ки соли 2006-2007 сол. Сӯзишвориш бензин, моториш 2.5 коробка автомат, мошин мега созаи бухай хто намаша анех карда мегирем. мошин хай вақтун аз камтар вақти ман расходр нашуд, документош ягон чи гуфтагӣ нестам. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 58000 сомон. дӯстон азиз, аки мотор қати коробка дар чи сайсени аст, ин наша нагуфтем, барои ҳамин ин глауни ҳамин чиза аст, рафта аз пеш бинед. мошин дар шаҳри Душанбе 58000 сомон аст. ина рақамҳошон мондагӣ. Ягон савол доред, ягон маълумото иловагӣ, марамат занг занем. ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсул хоҳен ки реклама карданд, дар рақамҳои булобда аст 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram кор мекунад. Сурат ва чизотонро роё кунед дар ҳамин WhatsApp имо мо рекламада мемонем. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. Дӯстон, грузовой Газел. Соли 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 406 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторша ҳамин хел 406 гуфтагӣ ҳастанд, инжектора мега газ, бензин мега кор мекунад. утлам дорад ки бафтиман ҳуҷҷатош буд шудага. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно мега фурӯшия. нархи мошина мега 55000 мегем бо муомила мега мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. 55 та муомила савдош дар назди капоти мошина. оиди грузовой Газел, дӯстон аз шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ хоҳед, агар фаҳмидан, дар рақамҳои поёмдашон занг занед, дига маълумоти пурраша гирем. одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментари нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем. шумо ҳам лайкҳоро занед, наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае. дӯстон, Opel Hatchback. соли 1695 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега моторш мега соза балонош мега соза утл мега дорад. срочно фурӯшӣ. нархи мошина 16600 сомон. ҳам хел соҳибшон нархша мондианд. 16600 сомон муомила бо камтар доштаем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. дӯстони азиз, оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволо иловагӣ, марамат дар рақамҳои поёмда мегафон аст, занг занед, маълумотша гирем. хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатои мо я лайкира, дӯстони азиз, занед, фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. силкаш дар рафтон подписач кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ ҳастае ки трактори T40 срочно фурӯшӣ. трактор мега дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. тоқа трактори холӣ ҳаст бе ягон чизош. нархаш мега 27000 сомон аст. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ.
дӯстон ҳар трактор дар чӣ ҳолат аст ҳамаша бо аниқ карда дар рақамҳои поёмда хитон гирен намарамад рақамҳо мегафоншо мошин трактор дар ноя рудаки срошна мега тоқа суми хӯлахай аки нархаш арзон марамад шахсоне ки мехарен дига маълумотша хитон гирен. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Hyundai Porter яъне ки гурзавои Hyundai Porter соли бори 6-2001 сол аст дӯстон ки мошинча мега нахадо аст дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад коробкаш мега 100% мотор мега 100% дӯстони азиз масъала расход надора мега дӯстони азиз 6 та балонош мега дар ҳолати хуби техникӣ нархи мошин 48000 сомон аст бо савдо муомила дорад ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз оид ин мошин шумо ягон маълумот хӯед ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои поёнда занед маълумотша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Hyundai Starex соли бори 6-2000 сол аст дӯстон ки мошин мега дизел ҳуҷҷат то моҳи январа дорад хоб хай маълумотои мошин хеле кам аст дӯстони азиз нархи мошин 36000 сомонӣ аст боз муомила дорад нархи мошин 36 та ин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хоб дар комментария бисёр хоҳиш шуда буд ки мақсад Hyundai Starex монем дӯстони азиз на баъри шумо мондем агар шумо оиди ҳамин мошин ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар фаҳмидам рақамҳошу мондагӣ аст на мароматка занг занен ҳамаи маълумотша хитон гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A соли бори 6-1994 аст ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз тақрибан як моҳи дига мега ҳуҷҷат дорад утилизатсия мега кардагӣ аст хай дига маълумот дар ихтилоф мошин аки сасияни зур нест ек нархш арзанда нархи мошин 16000 сомон аст бо ягон чи мегзаранд ин мошин дар шаҳри Душанбе дар насиби каси боша успед кард мошин хай як бигем сасияниша хай дар навор дестем барама дига маълумотои пурраша аз рақамошон гирем дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки ба хотори меҳнатои мо я лайктон назанем фаромӯш накунем ва навори моро дар сиркаша дар рафиқотон подписааш кунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузифи караван соли бори 6-1994 аст ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега нахаду дӯстони аз нархи мошина мега 18000 мегем бо муомила савдо мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе рақамошон мондагӣ аст шахсоне ки Opel караван хар ки бошед на маромат карда занг занед маълумотша гирен лекин намедонам нашуд ҳуҷҷаташ ягон чӣ гуфтагӣ нест мумкин буд шудаги мумкин дора инаша хитон бо аниқ карда мегирем тоқа суми хӯла мега алиш палеш намеша маромат шахсоне ки мехарен тамос гирем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Daewoo Nexi соли бори 6-1996 аст ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега соза дӯстони азиз мошин мега срочно фурӯшия нархи мошин 6000 сомон хай ки мошин аки сайстени средния дӯстони мошин бо расход дорад нархи мошин ҳамагӣ 6000 сомонӣ мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара оиди мошин ягон маълумот хоҳед ягон саволои иловагӣ рақамошо мондагӣ аст на маромат карда занг занед маълумотша гирем срочно фурӯшӣ бо нархи арзон маромат занг занед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ВАЗ 2106 соли бори 6-1998 аст ки сӯзишвориш газ бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега нахадо мега мошин мега соза монитор мақсад монитори андроид дӯстони азиз системаи музикаша мега зури бад мошин мошин соз соли мошин 1998 дӯстони азиз газ бензин 1.6 мотор мошин ҳолати хуби техникида қардоша мошин миёна нархи мошина мега 8000 сомон мегем бо арзон мегад ва муомила мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе оиди мошин ягон маълумот хоҳед агар саволо иловагӣ хоҳед агар фаҳмидем дар рақамҳои поёмда занг занед дӯстони азиз касоне ки мошинои фурӯш дорен хона замин квартир хоҳем ки реклама кардам дар рақамҳои блогдои 2020 рӯи мо реклама мекунем хоҳиш ки лайкола занед ин буд навори ҳузаймо то видеои оянда.